интихобот чист? интихобот дар ҷомеа ба мардум имкон медиҳад раҳбарону вакилони кишварашонро интихоб намоянд ва рафтору сиёсатгузориҳои онҳоро мутобиқ ба хостаҳои худ дигар кунанд. мардум дар интихобот бо овоз ё раи хеш мансабдорони хубро пуштибонӣ, бадро барканор ва ҳукуматҳои худро иваз мекунанд. чаро интихобот барои мардуми оддӣ аҳамият дорад? интихобот ба мардум имкон медиҳад касонеро ки ваъдаҳои худро иҷро накарданд аз саҳна берун созанд ва онҳоеро ки мавриди боварияш ҳастанд сари кор оваранд. интихобот ба зиндагии рӯзмарраи мардум таъсири зиёд дорад, чун сиёсатҳои соҳаи тандурустӣ, маориф, касбу кору дигарро онҳое таъин мекунанд ки мардум худаш баргузидааст. интихобот кӯмак мекунад то ҳуқуқу озодиҳои инсон муҳофизат ва қонунҳое қабул шавад ки эҳтиёҷоту ниёзҳои мардумро инъикос мекунанд. аҳамияти интихобот барои як ҷомеа. интихоботи озоду одилона волояти қонунро таъмин месозад ва намегузорад раҳбароне ки ба сари ҳукумат омаданд ба мардум зулму ситам кунанд. раҳбарони интихобӣ мекӯшанд мушкилоти иқтисодӣ ва нобаробарии иҷтимоӣ кам шавад ва дар ҷомеа беадолатӣ набошад. раҳбароне ки бо раи мардум сари қудрат омаданд барои ҳар амалашон посух мегӯянд. агар аҳд доданд ки ба мардум хидмат мекунанд ва ба ваъдаи худ вафо накарданд, мумкин аст дар интихоботи оянда аз мақомҳояшон барканор шаванд. оқибатҳои интихоботи ношаффофу ғайридемократӣ. агар интихобот ғайри одилонаву ношаффоф бошад, касоне ба сари қудрат меоянд ки намояндаи воқеӣ ва хидматгузори мардум нестанд. онҳо баёнгари раи мардум намешаванд ва ин сабаб мегардад ки хостаҳои одамон амалӣ нашаванд. порлумонӣ яке аз се шохаи қудрат аст ва бояд кори ҳукумати иҷроӣ ва иҷрои қонунҳоро назорат кунад. танҳо порлумоне ин корро карда метавонад ки ба иродаи мардум такя намояд, на ин ки аъзои он аз боло интихоб шаванд. агар ҷомеа мушкилоти зиёде мисли бебарқӣ, бекорӣ, муҳоҷират, камбизоатӣ, фасод, беадолатӣ ва ғайраро дорад, бояд аз худ ҳам домангир бошад, зеро вакилонеро интихоб кардааст ки дар ғами он нестанд ва ба шохаи дигари қудрат тобеъ буда хидмати онро мекунанд. аз замони истиқлол то кунун Тоҷикистон 12 бор интихоботи президентӣ ва парлумонӣ доштааст, вале ҳеҷ яке аз онҳо ба гуфтаи нозирони ғарбӣ шаффофу одилона набудаанд.